нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доред ва ба шумо духтури дандон бо нархи арзон лозим аст, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Сафед кардани дандонҳо, нест кардани чирки дандон ва инчунин кандани дандон бо нархи арзон. ҳатман аз номи юристиҷаи гап занен, скидка дорад. Тарки Россия кунанд, ай Россия бибироянд. дар вақти регистратсия карданатон просто ҳамун ба заданира бирем проверка кунем ки бале 18 сола кишидӣ, аллакай ту ҳуқуқ дорӣ ки патент дастрас кунӣ. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунам, шахсиятҳое ки мехоҳанд моро дастгирӣ кунанд, силкае ки дар комментария закрепит кардагиай, силкаи сарпарасти мо Паримачай, бидроен регистратсия кунен ва баъди регистратсия карданатон агар ки 30 сомон да баланстон партоен бо 30 сомони дига бонусон метия, ҳатман бидроен регистратсия кунед. ва мо имрӯз як мавзӯи нав ба шумо пешниҳод мекунем. дар давоми барнома саволое ки роӣ кардагиен мехонему ҷавоб мегардонем. мавзӯъ оиди миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон хатсайри нави автобусҳо боз карда мешавад. Президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев дар як ҷаласаи худаш қайд намуд ва ваъда дод ки дар рӯзҳои наздик миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон автобусҳои транзитӣ кушода карда мешаванд. ва инчунин президенти ҷумҳурии Узбекистон қайд кард, гуфт: таъмир ва сохтмони роҳҳои мошингард, инчунин роҳандозии хатсайрҳои нав дар назар мебошад. ва ёдовар мешавем ки айни замон ҳаракати автобусҳо байни Тошканд, Самарқанд, Тирмиз, Душанбе, Хуҷанд, Панҷакен ва дигар шаҳрҳои бузурги ҷумҳурии Тоҷикистон боз кардагӣ ҳастанд, вале аз сабаби паҳншавии беморӣ тӯли чандин вақтҳо аст ки сарҳадҳо баста мебошанд. Париматч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. ва боз президенти ҷумҳурии Узбекистон қайд намуд ки дар ояндаҳои наздик сарҳадҳо кушода карда мешаванд ва ин хатсайрҳои нав кору фаъолияти худшона аз сари нав оғоз мекунанд аз Узбекистон ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон ба ҷумҳурии Узбекистон. Эҳсанов нависондай: салом алейкум акай Сорбон, пешакӣ раҳмат. Худо нигаҳбонат боша. Ба ту акам ма аз дигар шаҳр омадам. Агар прописка кунам, баъд патент накунам, ба Тоҷикистон равам, депор намекунанд, ака зудтар ҷавоб те. ҳазор раҳмати калон, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. аз дигар шаҳр ба дигар шаҳр бирай, агар дар Федератсияи Россия регистратсия кунӣ ва кору фаъолият накунӣ, агар ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёй, депорт намекунанд. вале дар ҳоле ки миёен ба дигар шаҳр регистратсия мекунед, бе патент баъд кору фаъолият мекунед, дастгиртон мекунанд дар рейдҳо, ҳам ҷарима мекунанд ва ҳам депортон мекунанд. Ф нависондай: салом алейкум, агар 18 сола нашида бошӣ, 17 сола бошӣ, загранпаспорт рост карда метавонӣ ака ҷавоб де. бале дар кадом синни соле ки набошӣ, барои ба дигар давлат рафтан бояд загранпаспорт дошта бошӣ. фарқ надорад 5 сола ё ки 10 сола ё ки 20 сола. Зарина Сафаралиевна нависондай: чанд бор менависам, ҷавоб наметаҳем. Патент дошта бошӣ, муҳлаташ то моҳи июни соли 2022 бошад. баъди будшиданаш продлит карда мешавад, чунки яъне сеюм бора. бо қарори нави президенти Федератсияи Россия бале мешава бе убур кардани сарҳад, яъне ки бе сарҳад гузаштан патента продлит кардан. агар ки дар соли 2022 ҳамаи границаҳо кушода шаванд, баъд бо қарор дига мешававу ба гузаштани сарҳад метавонед ки патентона продлит кунед, вале айни ҳол бе сарҳадгузарӣ мешавад. Сироҷиддин Нурматов нависондай: салом алейкум акай Сорбон, агар дар оила як писар бошӣ, хизмат мебаранд ё не? Илтимос ҷавоб де. агар як писар бошӣ, хизмат намебаранд, лекин бояд ҳуҷҷат дошта бошӣ. ба аввалин камати ҳамҷоизи истихдом муроҷиат мекунӣ ва ҳуҷҷати яка писари тоғӣ мекунӣ. сардори оила. Муҳаммадҷон нависондай: салом ака, сози тенҷӣ, ма ай вақти карантин буд Москвада будам. 2 сол меша ягон документ надорам. виезд ма хона рафтан да маҳкам мекунанд, кор накардам. мазам набуд, хоб будам. ҳукумати Федератсияи Россия барои ҳамаи муҳоҷиро то 30 сентябр вақт додагӣ буд.
ва гуфта буд ки касое ки тӯли 1 сол ё ки тӯли 2 сол ё ки дар давраи карантин буданд, шонда документ накардагӣ буданд, биёянд ҷарима биспоранд ва документҳои худшона соз кунанд. Ва қарор пас аз буд шиданаш Федератсияи Россия гуфт ки рейдҳо ташкил мекунад ва дар рейдҳо ки дастгирӣ кардан депорт мекунанд 10 сола. вале айни ҳол боз аз ҷониби котиботи президенти Федератсияи Россия як маълумоти дигар расидагие ки ана ҳамун қарори 364 бояд продлит шавад. айни ҳол шидагӣ нест ва гуфтагӣ нестанд ки кай мешава ё кадом моҳ мешава ё то кадом моҳ мешава, вале ҳамин гуна пешниҳод шидагӣ ҳаст, бояд ки продлит шавад. Очаи гилӣ нависонда: ассалому алайкум ака, дар моҳи декабр патенти ма буд мешава, аз нав спорида метонам. вале ай нав спорида метонӣ, вале як моҳ пешакӣ бояд ФМС бирай муроҷиат кунӣ ки патентита буд мешава. пешаи буд шидани патент як моҳ пешакӣ мерай муроҷиат мекунӣ ва патента продлит мекунад. музика куляб нависонда: салому алайкум ака, ҳами через Беларусия омадагиҳо чӣ хел кунанд? Илтимос як ҷавоби аниқ битен. Чӣ хел кунем? Документ мекунанд ё Тоҷикистон бирем, депорт мешавем? Чӣ хел кунем? дар ин борарам вақт додагӣ буданд ба ҳама нафарое ки ба воситаи Беларусия Россиядро омадагӣ буданд ғайриқонунӣ ва ҳамаша огоҳӣ доданд ки худсарона, яъне ба хоҳиши худшон тарки Россия кунанд, ай Россия бибироянд, баъд аз сари нав қонунӣ бидироянд. вале шахсиятҳое ки агар ба воситаи Беларусия қонунӣ гузаштагӣ бошанд, он паспортҳошон печат дошта боша, ува метавонанд ки документ кунанд ва кору фаъолият кунанд. Маҳмуд Тоиров нависонда: салом ака, ман дар Россия қарор дорам, ҳозир прописка дорам. 11 январда 18 сола мешавам. бе гузаштани граница патент кардан метавонам ё ки не? бале 18 сола кишидӣ, аллакай ту ҳуқуқ дорӣ ки патент дастрас кунӣ ва то моҳи январ агар границаҳо кушода нашаванд, ягон қарори нави дига набироя, ба мисли ҳами пештара мешава ки бе граница гузаштан патент мегирӣ. Абубакр нависонда: ака, регистратсияи ма қариб як моҳши тамом шидагиа. аз сари нав регистратсия кунам, документҳом да ягон зарар намерасонад? Не, намерасона. дар ҳоле ки ҳар яки шумо регистратсия мекунед, дар вақти регистратсия карданатон просто ҳамун ба заданира бирем проверка кунед ки дар ФМС дар ҳақиқат ному фамилияи шумо мебирояд ё ки не. агар дар ҳоле ки ному фамилиятон дар база набиромад, баъд метавонад ки ба дига документҳотон ё ки ба бидантон дар ҳамун Россия зарар биёрад. Мудассир нависонда: акаҷон, апашкаи ма бача надорад. ман худам дар номи ҳавай гузаронам. ман 19 солаи мара хизмат мебаранд ё не? ака, илтимос ответе пешакӣ раҳмати калон пешравӣ хоҳонам ба шумо. ҳазор раҳмати калон тудам бародар. дар ҳоле ки агар фарзандхонӣ ба воситаи решенияи суд бикунӣ, ба воситаи ҳалномаи суд кунин, албатта ки ту як писар ҳисоб мешавӣ ба номи апаи худат ва аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мешавӣ. не ки дар инҷа бояд падару модарит розӣ бошанд ва ҳамун апаи ту, мақсад ки апаи ту ариза менависонад барои қабул кардан ва падару модарит ариза менависонанд, баъд суд ҳалнома мебирора, ту яка писар ба ҳисоб меравӣ ба номи апаи худат. тамошобинони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.